کوه و دشت و تپه و ایلاق می‌فارد مرا، نان جوین و سیاه و قاق می‌فارد مرا. در حیاتم من نکردم دختری شهری هوس، دختری خانشینی دهات قشلاق می‌فارد مرا. دوستان عزیز، در ناحیه فرخور در دهه روحینو قرار داریم. امروز آمدگیم که با یکی از صاحبکاران با تخلص دهقان بچه در خانه استقامتیش شناس باشیم از کار و فعالیتش. ما این را همچون کیسه پولیش رو میدونیم، لیکن چگونه همین پول به همین کیسه می آید معلومات نداریم. کنون اومده ایم که به شکل پره در دایره دهقان بچه و کار و فعالیتش برای شما معلومات میتیم. کسانی که ما را گوش میکنید در کانال نو آمده باشید، خوش آمدید. اکنون سخن با دهقان بچه میسپاریم. سلام علیکم. акаҷони мо хуш омадед. продюсер онаи кулбаи вайронаи мо бозам хуш омадед. زنده бошед. ба тамоми мухлисони хирди аввалшумо баъдан мухлисони мо саломи худро мерасонем. навора то охир тамошо кунед. чӣ гуфтаниҳо дорад, куҷора мехоҳад навор кунад, мо дар хизмат, мо бехабарему дар хизмат. албатта тамом набошад туғрия либосҳоро иваз мекунем. гуфтан ба мора либос наёфтан ам хел дохил мешавад. либосҳои ногуфта наона ки либосҳое ки ҳозир ман дар тан дорам аз либосҳои деҳқонбача ҳастанд. кунун мегӯяд ки мо ҳамин кулбаи мо луқмони ҳакима хонааш хору хас аст. мо раҳгузари моро ҳамин кулба бас аст. ҳамҷо файз баракат реза. аллоҳу акбар. нигоҳ кунед. зинда бошед. ё деҳқонбача агар хатогӣ накунам, инҳо молҳои ки парвариш мекунӣ худат ҳастанд, ба меҳнати дасти худат ҳастанд. ё газандору занандору ин хеле чизо ҳама ин дефектия ягон таи моли барои мол кардан нест. нигоҳ кар сари ҳамин сар мекунем. шуш кура мисол уш наи шуш кура ки барои мол кардан намешава. мо ай ҳамин мегирем тарбия мекунем барои қасоб. шумо барои тиҷорат тайёр мекунед. албатта барои мол кардан не, барои дефект. дефект дорад, барои гӯшта тайёр карда дар гӯшт меспорем. иш мақсад ки насли хуб надорад, вай шата мезанад, вай сала кадай шир надорад. ҳамаи ҳамин дефекти ҳастанд. мо мегирем мебандем. беҳтарин. зинача шумо барои қасобон мол тайёр мекунед. ҳама инҳо нуқсоне доранд, лекин гӯшт нуқсондор будан наметавонад. албатта ин модагош ҳам мехелад. бухош аю ҷо бухо сар мешавад. бухо ҳам ман 100%. ино чанд қадар бони мекунед ки ино ҳар шаҳи чабачана? не мударек монанда ина пешониёшон ҳама шахира. ман галдагиану не чабача нестам. чӣ қадар бони мекунем вобаста ҳамин молам дорад. ҳозир агар мо ҳамин ин мола мегирем, мисол ира агар як сол ки бони кунем, ай мо фоида намебинем. ба ҳамин хотир то фарбишавӣ шавад, як мода фарб мешавад, ду мода фарб мешавад, дар ҳол ира нобуд мекунем. ай ин мол ёшад. ин ғуноҷин нозоидай, ғуноҷин қад мекунад. вақте ки як мо ду мода фарбӣ мешавад, мо ира интизор мешавад ки қадкуниш то кадом андоза мешавад. ҷоша ки гирифт метавонем ки бифурӯшем. ҳолате мешавад ки ду мода ҳамин фарбӣ мешавад, мо ҷошта ягон моли арзонтар меёбем хароб, дар ҳол мефурӯшем, ҷошта моли хароба мебандем. яъне ки шумо бибинед ки агар ки аз ҳамин коратон фоида бошад, дар ҳол анҷом метавонед. вақта мунтазир намешавед. фақат беҳтарин деҳқонбача, беҳтарин. хуб, муҳлате ки ҳаминҳоро парвариш мекунед, хуроки инҳо вақт ҷудо мекунеду чӣ хел аста? кадом вақте ки форад алаф оварда мерезед, чӣ аста? кадом вақт надорад. саҳар бегоҳ хуроки ин гуфта бисёр бародаро савол мекунанд. як бор инҷа мебахшӣ ака сёнчик мондаги ҳастем, раҳимҷон мебахшӣ. мумкин баъзе партишгоҳи шумо надонанд ки ин чия. бисёр савол дар хидмат медоданд. ин таридиам кунҷора, оби ҷигорӣ, ана сабуз, ҳама ими омехта кардагӣ тар кардагӣ мо дар ҳаминҷо. бале як таями як бои
یک سطیلش یک سطل هر روز همین خیلی بله 2 وقت سحر و بیگاه از همین میتیدم بله. سحر و بیگاه از همین خوردن میکردم بله، سحر و خیر بوده خیر بوده خیر بوده این چند قدر همینو ارزش مثلا شما تون میخرید همین چیزا یا چی خیلی البته که تون قدر مولی که میبینید یا با کیلو هم میشود و بعد باز ما کم کردیم ما بروی طرف میگیم خوری کردیم اون طرف میگذاریم از زبور اون طرف هم هست ای اوغلی که امسال تمام اون طرف تا کم هست خب دیکن بچه همین خوراک همین ها رو مثلا کف و یا نشقای من این چیزا را شما زمین شخصی دارید که میگیره یا چی خیلی؟ نه همه چیز با خریده هر چندی که در دهات زندگی میکنیم من زمین ندارم سال پیش زمین ها را میگرفتیم آرنده زمین را میکردیم جگوری گندم دیگر چیزا 2-3 سال رفتیم همه چیز با خریده 2-3 سال بخیرم برادرایی که تماشا میکنند کسی که کار نو آغاز میکنند مقصد ما را دیده و در حال همین کار شروع میکنند ممکنه که مینوستا بروند برای چی؟ برای که اول آموختن در کار یعنی همه کار اول تجربه گرفته بعد کردن در کار است بسیار برادرها میبینن که ما 18 تا 20 تا 30 تا زمستان میشه میبندیم هم خیلی حواس میکنن نکی آسون نیست البته مهنت سلام میکنن مهنت بمیاد زیاد غیر مهنت فکرانی هم که کدام وقت خریدن در کار کدام وقت فروختن در کار مهلت دارد بله مهلت دارد حالتی میشود که میخری 5 ماه نگاه میکنی 5 ماه پس و همون سومی خریدگیت فروختن هم میتونی با ضرر میره با ضرر میره و بعدی 5 ماه حالتی هست که 10 روز دیگه نگاه میکنی بعدا همون 10 روز فایده تا میگیری درست میگید یعنی دیکن بچه من برای چه این سوال در اول شما دادم که مثلا علف های خودتون میشه بعضا نفرهایی که میگوی که مثلا امکانیت دارم میگو نه باغبانی کردن همه خطر دشواره ای با علف در کار است زمین خودت نباشه نمیشود هزار یک بهانه میگن یعنی که اگر انسانیت خواهد از نگاه شما انسانیت خواهد برای او پرابلم نیست هر کاری که انسان میخواهد قدرت دارد که اونا انجام دهد فقط حرکت کردن اگر حرکت کنه حرکت باشد برابر خواستن دیگر چی عملی کردن دیگر چی حرکت کردن شرط و ضرور در عمل است بسیار برادرها سوال میتونن که در گرمی تابستان رزولتات چخیلی یعنی چخیلی که شما میبینید رزولتات حاضر خودش معلومه که رزولتات سیستم بچه خاطر نه پشو در زمستان نیستن وقتی خروکش میخورد در جوش خوب میرود چندی که آرام باشد همون قدر فربیشویش زیاد میشود حاضر همه همی تاثیر میرسونند گرمی هوای درون نبینید که نفس کشی در زمستان خیلی نیست نفسی آزاد میگیری مولدم در کار هوای خوب دیکن یک سوال دیگه برای همین مول آرامش هم در کار باشه البته من خیلی اینو با هم دیگر با این خیلی دنبال نمیکنم حاضر گفتستم که از سبب یعنی پشو که غم میتن از همین سبب نباشد در زمستان نه با یکدیگر کار ندارن وقتی که ما تا همیشه را بستیم اومدیم این بستگی نیست 3 روز 4 روز بین میگذرد ما همین میاریم در جمع بندیم اینا یکدیگر خطی آموخته نیستن روزی اول روزی دوم روزی سوم ممکن که با یکدیگر خلل برسونن بعدن که آموخته شدن نه با یکدیگر کار ندارن و یک روز نباشه یک تاش با روزش بلند میشدن رنگن اون بیچاره حالا تو قامونده در اون طرف نگاه کنید خیلی دیکن بچه یک سوال دیگر پیدا میشه که آب این هوچ خیلی میشه در همینجا آب میریزه بیو آب اینو حاضرت سطل خطی اونجا شلنگ میاد مسوس هست یا از کجا میدونه که چند قدر آب مینوشه این خیلی خیلی سطل هم میمونه ساعت دارد سطل هم میمونه یک سطل میخورد 2 سطل میخورد در زمستان یک وقت آب میتیم بازی 2 وقت وقتی که سیر شد زنه چه دارن؟ تموم با سیر شدگیش سیر میشه دیکن بچه من در این سیستم که معلومات ندارم اونقدر مثلا سوال جواب کردن همراه شما دشوار است برای من لیکن همون چیزایی که مثلا شاید سوال من برای نفرهایی که در همین سیستم باشن اونقدر قابل قبول نباشن لیکن با حرکت میکنیم که یکان سوالهای خوب دیدنی خطاگی باشن معذرت زیاد برای که ما این سیستم درک نداریم هر میگن که گنجش که کشه
қассобаш кушад. Ба ҳамон хотир мо як даҳан сухан гап мезанем, деҳқонбача худаш ҳамаша оварда ҷобаҷо карда рафтан бояд бигирад. Мо бояд дарк кунӣ деҳқонбача. албатта. Мо бояд дарк кунӣ. мо саволро ҳамин хел посух мегардонем ки тамоми бинанда дар фаҳмо мешавад. фаҳмо бошад. Анаки деҳқонбача нигоҳ кунед. Шумо ай аввал ҳамаи тамомҳоро номӣ мекардед худатон? ё камтар буд шумораашон? Не, вақте худум танҳо будум камтар буд. Камтар. Хуб. Бозӣ бисёр шидагӣ аст. Баъд ҳар соле ки нигоҳ мекунем, тактикаи корӣ, усулҳои нав, осонӣ кора кофта, мо то чанде кора осон кардаистем. Яъне ман фикр мекунам деҳқонбача ки шумо вақте ки ҳамаи каналатон деҳқонбача ва шумо масалан аудитории хуб ҷамъ кардед, кайҳо шумораам зиёд кардед, ҳолати тиҷорат яъне ки фурӯши ҳамина пеш аз ин дар шумо ба фикрам мушкилтар буд, ҳоло барои шумо хеле осонтар шудааст. Ако як чизае ки акай Фаррухҷон ки маҳсулоти хуб ҳеҷ маҳал фурӯшиш мушкил нест. Бале, маҳсулоти хуб мо кӯшиш мекунем ки арзон бихарем. Арзон кадомша мехарем? моли хароб, моли чӣ хеле ки нуқсон дорад, дар бозор арзишиш арзонад, арзиш надорад. Арзон мехарем. Вақте мо тарбия кардем, барои гӯшт омода шуд, як моли моро мумкин 10 қасоб харидор бошад. Як мола? Як таша мумкин 10 қасоб харидор бошад. Фурӯхтан осонтарай дар ҳамин шаву рӯз моли фарбера. ва шумо қассобои хусаи худатон надоред ки шумо хати ҳамкорӣ доранд? Ҳастай ҳамкориам доранд. Ҳолате ки мо бандан бозор мебурем, моли фарбе як 2-3 соли охир фурӯхтанаш проблема нест. Моли фарбе. Бале. Дуруст аст, моле ки сифати хуб дорад, албатта ӯ бозоргир будан метавонад. Анакун ё кунед, вақте ки шумо гуфтед ки дар як самт кор мекунед, таҷриба дар кор аст. Хуб, шумо таҷрибаи чандин сола дар ҳамин самт доред? Дар ин самт аллакай 14 сол пурра. Худатон, а? Бале, як чанд соли пеш мумкин ки мекардем, сидқа набуд, ҳавас набуд, маҷбур будем. 14 соли охир мо сидқан ҳамин кора тамоми нозукиёш қатӣ ҳам кардему ҳам омӯхтем. Дар 14 соли таҷрибаи коримо ҳоле ҳам ҳаст ҳолатое ки мо ҳам хато мекунем. Намефаҳмед ҳамон. Бале. Локи сол аз сол мушкилотҳо кам шудааст. Ё кунед, вақте ки кор мекунед, мегӯяд чашм тарозӣ мешавад. шумо аку пример да ина масалан якум, дуюм, сеюм гуфт. Гуфта метавонед ки ҳамино чанд қадари гӯшт мекунанд? Аку ягон инсон точно ина гуфта наметавонад. Хуб, пример да охир. Ҳатто болои тарозу меброӣ, ҳамуна мақсад 300 кило меброяд. Вобастаи фарбегӣ нигоҳ мекунӣ, фоизша тақсим мекунӣ, лекин мекушиш дигар чиза. Дигар чи аст. Аксарият вақт нафарҳое ки ман дарак дорам мол зинда мехарам, мекушам, ба фоидаашон анҷом меёбад. 2 килограмм, 3 килограмм, 4 килограмм фарқият мекунад. Локи шумо ҳисоб мекунед ки масалан дар ҳамин самт мутахассис ҳастед. Ина пурра ягон кас гуфта наметавонад. Ба ҳисоби миёна шумо гуфта метавонед ки масалан ҳамино масалан инаш якумаш чанд қадар гӯшт мекунад, дуюмаш чанд қадар, сеюмаш чанд қадар. Аку инша мегӣ. Хуб кане ҳамин якумаш гӯед чанд қадар? Якумаш аз рӯи таҷрибаи кори мо нами майда 110 кило плюс минус. ҳамин 110 килограмм мекунад? Гӯшти тоза плюс минус. ҳамин. Гуфтесам ку плюс минус. Хуб, ин зиначи 130 зиёда. Ин зиёда. 140 дар ё 140. Ин шумо худам воҳум мекунам. 180 бояд дошта бошад. Мумкин. Аку шумо ҳамин хел диде ман пример да баҳо додам. Худут агар як сол кор кунӣ агул озун мешавад. Не бара. Ду тарафгай гуфтанда сеимша худут гуфтӣ. Бо мо шини чумо гарӣ мо ҳамин таҷрибаи шумо мегӯям. Бовар кунед тамошобинони азиз, ба ҳар коре ки ҳиммат баста гардад, агар хоре бувад гулдаста гардад будагӣ аст. Аз ин хотир ин бародари мо деҳқонбача шабрӯз фикраш, зиндагиаш, пешравиаш
тавассути ҳамин гову мол ҳастай. Яъне ман то андозае медонам ин бародари мо муваффақ ҳастай. Ина нафари муваффақ гуфтан низ хато намесозем. Барои чӣ? Ба он хотире ки аз таҷрибае ки вақте ки мо ним соат 1 соат як ҷо мешинем, телефонаш минимум 10 маротиба занг мезанад. Агар ки як маротиба як нафар пурсад ки соз ҳастӣ дар киҷо ҳастӣ, 9 нафари дига аз мушкилотҳои анҳамин молдорӣ савол мекунам, фақат ҷавоб метавам. Баъзан ҳолатҳое мешавад ки ман деҳқонбача мегӯям баъзан ҷо шитем ҳамин телефоната беззвук кун ё режим палёд мо мегӯяд ки зиндагӣ аст. Яъне зиндагӣ аст. Ин маънои онро дорад ки ба ҳамин самт устувор аст. Хуб, барои нафарҳое ки ба молу голу анҳамин бизнес машғул мешаванд, чӣ тавсияҳо, масалан 3 та 4 та тавсияи конкретӣ чӣ додан метавонед? тавсия бениҳоят кори осон аст. тавсияи аввал осони аз нигоҳи шумо осон аст. тавсияи дуюм бениҳоят кори душвор аст. тавсияи осон аст, душвор аст. Ранги чӣ гуфте шумо? беҳтарин чиз забон аст, бадтарин чиз забон аст. Хуб, бениҳоят кори осон аст, бениҳоят кори душвор аст. хеле мефаҳмем акнун. барои мо осон аст, барои навкорон ин мушкил аст, хуб, душвор аст. барои ки ин кора нав оғоз мекунанд, бисёр ҳозир зангҳои телефонӣ ки мешавад, мода соҳибкоро мепурсанд, барои соҳибкор чӣ мушкилӣ дорад? барои соҳибкор хариду фурӯш мушкилӣ нест. ҳар ҳолате ки бипурад хариду фурӯш карда метавонад. деҳқонида аксарият ё даст задагӣ нест. барои деҳқон нигоҳубиниш бениҳоят осон аст. дар хариду фурӯш мушкилӣ дорад. яке минус дигаре плюс. барои ин махсусан ҳамин кора кардан ҳам аз тиҷорат бохабар бошед, ҳам аз деҳқонӣ даст накашед. ана ин тавсияи шумо ин маънои онро дорад ки нафаре ки масалан ҳамин корро ба мехоҳад ки машғул шавад, бояд дар доираи тиҷорат низ маълумот дошта бошад. ҳамин маълумота деҳқонбача масалан барои продавеси хуб шудан бояд як ҷо ба 6 моҳ қариби 1 сол бояд истӣ дар ҳамҷа савдо кунӣ. якум савдо кардан ёфӣ, дуюм қариб 3-4 моҳи дига администратор бояд кор кунӣ ки аз ҳамин тарс гум шавӣ. шумо чӣ тавсия метавонед ки масалан нафарҳое ки масалан ҳамин самт ба мутахассис мешаванд, тарси ҳамин кор берун шудана, чӣ кор бояд кунанд? таваккалӣ буданам дар ин кор хатар дорад. таваккалии бадам бояд набошем. мо аввал кора ба хости дил ва аз рӯи нақша ҷобаҷо кунем, баъдан таваккал кардан дар кор. мисол баъзе бародарҳое ҳастанд ки занг мезананд ё ки як сурати гова нишон метаҳад, ман ҳамира харидам фалон нарх, чихела аллакай кор анҷом ёфт, баъдан маслиҳат мегирад. пеш аз анамо кора кардан маслиҳат гирифтан дар кор як. дуюмуш ки дар фурӯш ҳам хеле аст. ман ҳамин бола фалон нарх фурӯхтум, чихел рафт, дигар рафту айдаст рафт, бефоида аст. мо то ҷое медонем таваккал чӣ хел дуруст мегирад, барое ки ҳамин самти кории ман аст. ман ҳамчун иқтисодчӣ кори илмие ки номзадӣ ман ҳимоят кардам дар доираи ҳамин рискай таваккал астай. яъне таваккал бояд чӣ бошад? аввал ҳамон самт ва мутахассис шуда баъд таваккал кардан дар кор аст. яъне ки як кора нофаҳмидаву нодониста таваккалаш карда меравед, ин 100% барои шумо зарар метиҳад. хайр, тамошобинони азиз, ҳоло ин як шакли бизнеси деҳқонбача ҳаст. ва дар дохили ин бизнес чанд бизнеси дигар анҷом метиҳад ки ман он чизҳоро худам медонам. леки ин гуфтанӣ неста, ин чизҳо баъзан чизҳоша гуфтанӣ неста, баъзан чизҳоша шояд гуфтанӣ бошад. ҳозир аз боқимондаи ин марҳилаи дигар шуморо хабардор. сабаби дар инҷа як чизам сабаби асосии ки ман гуфтам деҳқон бояд аз тиҷорат бохабар бошад, ан ҳамин аст. мо хӯроки ҳамина дар кадом шаб рӯз мехарем, он аз таҷрибаи тиҷорати мо вобастагӣ. арзониша кофта, сифатша кофтан дар кор, ӯ аз таҷрибае ки мо аз тиҷорат дорем, аз он вобастагӣ аст. а вақте ки деҳқон бошӣ, ҳамон маҳсулоти ҷамъгир кардаи худро мегирӣ, мумкин ки маҳсулоте мегирӣ, мисол юнучка, ришқа мегем мо,
ҳолате ки худат ҷамъ мекунӣ мегирӣ, арзишаш дар бозор як пресс агар 30 сомон бошад, вақте ки ман аз тиҷорат бохабар ҳастам, 30 сомон хеле қиматае. Метавонам ки маҳсулоти хидмат ки бошад, уро мефурӯшам. Ман айбегонара баъдан муддати 1 моҳ пас ё 2 моҳ пас агар 15 сомон харидорӣ карда бутонам, аллакай бизнес. ҳам деҳқонӣ, ҳам бизнес. Фоидаи мо ҳаст ку баъзеҳо занг мезананд, ришқаш ай хидмат бепула. Ё ки мада гандум проблема нест, мада ҷигарӣ проблема нест. Чӣ ба проблема нест? Агар гов набоша мефурӯшиш, пул ба даст меёрӣ. Ин чизора ҳамаира ба назар гиред. Яъне бародарони азиз, маънои гапи ҳамин деҳқонбача соддатараш чи ҳастад ки баъзан нафарҳо вақти хариди ашёи хома намедонанд, вақте ки масалан харид месозанд, хуб мумкин барои бонӣ карданашон ҳамон хароҷоти харидашон фоида ба даст овардан натонанд. Дуруст гуфтанд ки масалан моменте ҳастае ки як чиза 15 сомон харидорӣ кардан момент дорад. Лекин вақташ ки гузашт шумо 50 сомонӣ харидориш мекунед, шумо метавонед ки аз ин фаъолиятатон фоида ба даст овардан натавонед. Лекин асак бояд нигоҳ кунед, асосан дар асл размер бояд ҳамин қадар бошад. як 50 мешавад. ин онҷа нигоҳ кунед, размер бояд ҳамин қадар бошад. Хуб, лекин танто набизанед, танто набизанед. Ин нигоҳ кун, ранги бародарам шикидестанд. Бизанед, мушкилоти мо ҳамея ки ба ҳамдигар кор дорем. Ино мушкилот надорам, ба якдигар кор надорам. вақте ки мо бехоҳем таассуб кунем аз якдигар боло шудем, баъд мушкилоти ҳисобҳо сар мешавад. тамошобинони азиз, худованд нигаҳбони шумо бошад. бо мо бошед. агар видеои мо қобили қабули шумо бошад, ҳатман лайку комментарияро фаромӯш насозед.